салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мехонад. оғоз мекунем. бозии дастаҳои Тоттенхем ва Ньюкаслро мустақим тамошо кардед? унҷо ду бозигари дастаи Тоттенхем қаҳрамонӣ карданд. гап сари ҳимоятгарон Серхио Регилон ва Эрик Дайер меравад. гуфта мешавад ки охир-охирҳои қисмати аввали бозӣ дар миёни мухлисони минбар касеро вазъи саломатиаш бад шуд ва инро аз дохили майдон Серхио Регилон мебинад. ӯ аз мухлисон аҳволи ӯро мепурсад ва онҳо мегӯянд ки нафаре ба замин хобидааст ва вазъи саломатиаш хеле бад ба назар мерасад. Регилон зуд ҷониби довар меравад ва ба ӯ хабар медиҳад ки мухлисе беҳушу ёд дар замин хобидааст. довари бозӣ Андре Маринер зуд бозиро манъ мекунад ва Эрик Дайер бошад табибонро ҷониби бемор раҳнамоӣ месозад. он нафарро зуд бо мошини ёрии таъҷилӣ ба беморхона мебаранд. хулас бозӣ то охири вақти асосии бозӣ ва 7 дақиқаи иловашуда манъ карда шуд. пойгоҳи хабарии The Independent хабар дод ки бо кӯмаки ёрии таъҷилӣ ва табибони беморхона мухлис вазъи саломатиаш хуб шуд. баъдан Серхио Регилон дар ин маврид гуфт ки албатта барои мо се хол ба даст овардан муҳим буд, вале вақте гап сари ҷони одамият меравад онҳо дуюмдараҷа мешаванд. ман дидам ки тӯдаи одамон ба як шахси беҳушу беёди ба замин афтода чӣ хел кӯмак мерасонанд. ман ҳис кардам ки ин ҷо чӣ гапе аст. доварро ишора кардам ва ӯ бозиро манъ намуд. ин аҷиб буд. ман одами афтодаро дидам ва асабӣ шудам ва нахостам ки он ҷо касе бо ҷон мубориза барад. ман барои се хол, гуфтааст Серхио Регилон. аз ҷониби ду бозигари дастаи Тоттенхем наҷот ёфтани касе қаҳрамонӣ аст. аз ҷониби мухлисони Тоттенхем бозигарони ин дастаро хоҳиш мекунем ки кам-кам барои наҷоти дастаам кӯшиш кунед. мурди ин даста дар ҳаққи чемпионӣ. Ванда Нара, агент ва ҳамсари ҳамлагари аргентинии дастаи Пари Сен-Жермен Мауро Икарди дар саҳифаи инстаграмаш навиштааст ки футболбоз ба ӯ хиёнат кардааст. ҳоло маълум нест ки Икарди ӯро бо кӣ ва дар куҷо иваз кардааст, вале сабаби ҷудошавиаш он хиёнат аз ҷониби Мауро Икарди аст. инро худи Ванда Нара дар саҳифааш расонаӣ кард. шумо як оилаи дигарро барои фаҳш куштед, навиштааст Ванда дар саҳифааш. зани варзишгар ҳамаи аксҳои Мауроро аз саҳифаи худ тоза кардааст. ин оила ду духтари дустуряк доранд. пеш аз муносибат бо Икарди, Ванда бо дӯсти ӯ собиқ нимоядгари Барселона Макси Лопес издивоҷ карда буд ки аз ӯ 3 писар дорад. вайрон шудани муносибат миёни лидери мунтахаби Аргентина Лионел Месси ва Мауро Икарди маҳз ҳамин мавзӯи бо Ванда Нара издивоҷ кардани Мауро Икарди аст. фаронса барои ба қавле бераҳа шудани бача ҷои муносиб аст. собиқ дифоъгари тими миллии Фаронса ва бошгоҳи Челси Франк Лебеф мегӯяд ки ҳамлавари аргентинии ПСЖ Лео Месси дар ин мавсим арзандаи ҷоизаи туби тиллоӣ нест. дар солҳои 2000 ва 2006 Зидан барои он туби тиллоиро ба даст наовард ки дар он солҳо ӯ корди сурх гирифта буд. Месси дар Суперҷоми Испания корди сурх гирифт ва инро ҳангоми овоздиҳӣ ба назар гирифтан мумкин аст. агар мо ин ҷоизаро ба Зидан надодем, набояд онро ба Месси диҳем, гуфт Франк Лебеф. дар мусоҳиба бо Телефут Месси дар мавсими гузашта бо дастаи Барселона ҷоми Испанияро ба даст овард ва инчунин беҳтарин нишонзани Ла Лига шуд. ба ғайр аз ин Лео дар ҷоми Амрико қаҳрамон шуд ва ҳамчунин нишонзани беҳтарин эътироф гардид. аз ин рӯ мехостанд туби тиллоиро ба ӯ диҳанд, вале ин ҷо акнун нафаре пайдо шуд ки дар сурати туби тиллоиро гирифтани Месси маҷаллаи Франс Футбол ва кулли ниҳодҳои футболии дигарро ба суд медиҳад. ин қадар мардум зидди туби тиллоиро гирифтани Месси ҳастанд. собиқ қаҳрамони UFC дар ду вазн Конор Макгрегор бори дигар дар маркази ҷанҷолу хархаша қарор дорад. дар хабаре гуфта мешавад ки Макгрегор барандаи телевизиони итолиёвӣ Франческо Фатсинеттиро латукуб кард. ҳодиса дар шабнишинӣ бахшида ба таъмид гирифтани писари Макгрегор дар Ватикан рух додааст. Франческо меҳмони ин чорабинӣ буд. гуфта мешавад ки дар як фурсат гапҳо ба қавле миёни Конор ва Франческо гурехт ва ирландӣ бо сабки хоси худ Франческоро меҳмондорӣ кард. чанд мушту лағат ба сару рӯи меҳмон зад ва ин боис гашт ки ӯ ба мақомоти полис муроҷиат намояд. ӯ шикоят кардааст ки ин ҳодиса дар соати 3 шаб рух дод. ҷаноби Макгрегор ба ман ҳамла кард ва ба дандонҳоям мушт зад. дар назди даҳҳо шоҳидон, дӯстон ва муҳофизонаш бинии маро шикаст. ман метавонистам баъди ин ҳодиса хомӯш шавам, аммо ман бояд ба шумо бигӯям ки ин шахс то чӣ андоза бераҳмона ва хатарнок аст. маро беҳуда зад. ҳар кас метавонад чунин зарба занад. дӯстони ман, ҳамсарам, шиносоям. ҳамин тавр ман тасмим гирифтам ки Макгрегорро ба додгоҳ кашам, навиштааст Франческо.
ин бори аввал нест ки Конор ба чунин бетартибиҳо даст мезанад. Қаблан ӯ барои латтукуби ношиносе ба додгоҳ кашида шуда буд ва дар як майкада як мӯйсафеде як мушти обдор ҳам аз ӯ хӯрда буд. ба ҳамин тамом то дидор хайр.